Инсоният ҳамеша дар баробари оне ки баҳри осоишта зиндагӣ намудани худ шароит муҳайё намудааст, боз фарҳанг офаридааст. Ин аст ки фарҳанги мардуми тоҷик дар минтақаҳои гуногуни кишвар бо шакл ва намунаҳои гуногун аз қадимтарин ҳангом то ба имрӯз ҳифз гардида. Муҳимтарин омили ин фарҳанг ангезаҳои хоси маҳаллӣ будаанд, ки як қавмро аз қавми дигар фарқ мекарданд. Дар баробари суруду мусиқӣ намунаи дигари санъати маҳаллӣ албатта рақс аст. То ба имрӯз садҳо намуди рақс пайдо шудааст, ки ҳар як дорои таърих ва омилҳои хос мебошад. Яке аз рақсҳои хоса, ки ба дигар намунаҳо қариб ки монанде надорад, ин рақси остин мебошад. Рақси остин хоси бонувони кӯҳистони Мастчоҳ аст. Ин рақсро мо дар сурудаҳои эҷодкардаи ҳунармандони тоҷик Муродбек Насруддинов ва бону Лола Азизова борҳо шоҳид гардидаем. Румоли сарат ҷура гули ҷигдунӣ, дурбанда кабием дар тепаи пешунӣ, ин ҷумъаи бодумча туро зебидасо, ман хоки раҳе ки ту қадам мемунӣ. Ин ҷумъаи бо Агар яке аз хусусиятҳои асосии ин рақс бо сабки мастчоҳӣ омезиш ёфтанаш бошад, хусусияти дигараш албатта ин либоси хоса доштани раққосон мебошад. Ин рақс бемаҳсиву либоси атласу рӯймоли пешонии раққосон маъние надорад ва пайваста ин нуқтаҳо дар абёти мардуми мастчоҳ ҷой доранд. نازو ادا و غمزه‌های بی بی ریحون میکنی. Дар ҳама минтақаҳо аз рақси замони пеш ёд мекунанд ва ё мегӯянд, ки ин рақс ба куллӣ тағйир ёфтааст. Вале рақси остин ҳамон гунае ки чанде пеш муаррифӣ буд, имрӯз низ ҷома иваз накардааст. Ин ҳолатро мо ҳангоми як сафари худ ба ин кӯҳистони дурдаст шоҳид гардидем. Дидем, ки чӣ гуна духтарони ин кӯҳандиёр рақси остинро дӯст медоранду иҷро мекунанд. Ман рақси остинро аз бибиҳо ва модарам ёд гирифтам. Чӣ хеле ки мегӯянд, рақси остин хоси кӯҳистониёни Мастчоҳ мебошад ва ман низ ин рақсро ёд гирифтам, чунки ман низ кӯҳистонӣ ҳастам, не ки аз худи деҳаи Мадрушкат мешавам ва ин рақс ба ман як рӯҳия медиҳад ва ман мехоҳам, ки дар оянда ин рақсро ба дигар мамлакатҳо ё ба дигар шаҳрҳои Тоҷикистон муаррифӣ намоям. Ва ин рақси остин, фикр мекунам, қариб аз байн рафтааст ва мо гулдухтарони мастчоҳӣ мехоҳем аз нав ин рақсро ривоҷу равнақ диҳем. Аввал бояд дар дил шавқ дошта бошад ва ҳамон суруде ҳаст, бояд тариқи он рақс кунад ва ба сафти ҳамон мусиқӣ рақс намояд. Ва агар шахсе ки дар дилаш орзуи рақс набошад, ӯ рақсро иҷро карда наметавонад. Ман дар ин рақс дар бисёр озмунҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ иштирок кардам, хусусан дар Андалеб, дар Андалеб 2016 ва дар бисёр озмунҳое ки шудаанд дар вилоят ё дар ҷумҳурӣ иштирок намудаам. Мардуме ки ин рақсро нав мебинанд, хуб қабул мекунанд. Ба онҳо як рӯҳияе мешавад, ки ин рақс вуҷуд дорад, ки рақси мастчоҳӣ вуҷуд дорад. Э чашмон дория, ситораи сармоия, Остина ба гардани ки мепартоӣ, остини тура ба дидаҳо мемолам, ой дилбараке зи диданат меболам. Таҷунбунда буро, ой ой, ошқата сӯзунда буро, ой ой, остина таҷунбунда буро, ой ой, ошқата сӯзунда буро, ой ой. Мурам ба қошуаб рӯи сиёто, оҳиста биё наёбад озор кафи потоя, оҳиста биё ки маст шавам аз бӯяте, боз накунамудаи манро мотоя, остина таҷунбунда буро, ой ой, ошиқата сӯзунда буро, ой ой, остина таҷунбунда буро, ой ой, ошиқата сӯзунда буро, ой ой. Чашмони ба нози нозанинат мана кушт, зулфони дарозиам баринат мана кушт, сар то қадамат ба ҷунбиш омад ба худое, ҷунбондани рақси остинат мана кушт, ой ой, остината ҷунбунда буро, ой ой, ошиқата сӯзунда буро, ой ой, остината ҷунбунда буро, ой ой, ошиқата сӯзунда буро, ой ой, остината ҷунбунда буро, ой ой, ошиқата сӯзунда буро, ой ой, остината ҷунбунда буро, ой ой, ошиқата сӯзунда буро, ой ой, ой ой, ой ой. Аз ҷониби дигар, баҳри зинда мондани ин намуди рақс, ки муаррифгари халқи кӯҳанбунёди Мастчоҳ аст, мардум кӯмак мекунанд. Чӣ дар бахши фарҳанг, чӣ дар мактаб ва ё чӣ дар хонаи мардум ин рақс гиромӣ дошта мешавад. Мо модарону занони ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ пеш аз ҳама имрӯзҳо шукронаи анамин истиқлолият мекунем, шукронаи ваҳдати миллӣ мекунем, шукрона мекунем, ки имрӯз давлати Тоҷикистони мо хеле обод шуда, рӯ ба тараққӣ ниҳода истодааст ва он анъанаҳои миллие, ки аз падару модарон, бобою бибикалонҳои мо мерос мондааст, имрӯз ба туфайли дастгирии бевоситаи пешвои миллат рушду нумӯ ёфта истодаанд. Ва яке аз намудҳои қадимае, ки яке аз рақсҳои қадимае, ки хоси минтақаи мардуми кӯҳистони Мастчоҳ мебошад, ин рақси остин ва фалаксароии мардуми Мастчоҳ мебошад. Рақси остин, ки асосан хоси занону духтарони ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ҳаст, хело таърихи қадима дошта, аз давраҳои қадим то ба имрӯз омада расидааст. Ва имрӯз мо модарону занон кӯшиш менамоем, ки анамин рақси остинро бо тамоми санъаташ эҳё намоем ва рушд намоем. Аҷоиб он аст, ки ҳамаи овезаву рангкориҳои либоси ин духтарон маҳсули бонувони мастчоҳӣ мебошанд. Ҳанӯз аз солҳои пеш бонувони ин макон шахсони ҳунарманде будаанд, ки ҷомаву тоқиву остин медухтанд. Агар аз як ҷониб ин машғулияти эшон ба хотири ризқу рӯзӣ буда, аз ҷониби дигар сабаби ба миён омадани ҳамин гуна як санъат гардидааст. Дар назди бахши фарҳанги ноҳия як маҳфили рақс амал мекунад, ки дар он мо тавонистем имрӯз зиёда аз 15 нафар духтарон ва ҷавондухтаронро ҷалб намоем ва онҳо асосан такя мекунем мо ба модарону бибиҳои худ такя мекунанд ин духтарон ва аз худи пӯшидани либосаш сар карда то масалан остинча, аз ҷомаи бодумча сар карда, баъд ҳамин рӯймоли гиҷим, ки хеле таърихи қадима дорад ва аз қадим то имрӯз омада расидааст. Ва инчунин духтарону модарони мо худашон нишаста дар хона ана ҳамин остинчаҳоро гулдӯзӣ мекунанд, гулдӯзӣ менамоянд ва инро дар дасти худ ба бар мекунанд. Инчунин ҷомаи бодумчаро, ки хусусан аз либоси матои атлас ва адрас духта ба бар намуда, маҳсиб пӯшида, дар сар дурбандак мебанданд. Махсус рӯймолча аст, ки дурбандак ҳаст, онро аз болои рӯймоли гиҷим дар сари худ ниҳода, ба бар карда, баъд рақси остинро ба ҷо мебиёранд. Рақси остин мо кӯшиш мекунем, ки анамин рақсро боз ҳам бо тамоми санъаташ ривоҷ диҳем, яки анамин дар байни аз байни ҷавонон гум нашавад, ҳамин боз ҳам беҳтар ривоҷ ёбад дар баробари фалаки мастчоҳӣ. Ин рақс санъати хоси худашро дорад ва бисёр аз ҳамин ҷунбондани даст, аз ҷунбондани гардан ба либосаш, либосе ки махсус анамин ҷомаи бодомча ҳаст, ки инро ба фикрам, ки дар дигар минтақаҳо мекунанд, лекин хоси худи ҳамон минтақаҳо ҳаст. Анамин рақси остини мо танҳо хоси занону модарони кӯҳистони Мастчоҳ ҳаст. Ман фикр мекунам, ки монандӣ надорад. Дар ин макон бонувоне ҳастанд, ки тамоми умри хешро ба дӯзандагиву гулкорӣ бахшидаанд, ҷомаву остину тоқӣ духтаанд. Чун мо бо яке аз бонувони ҳунар ҳамсӯҳбат шудем, зикр намуд, ки агар ҳарчанд сафи ҷомапӯшон кам шуда бошанд, вале пайваста барои духтарон остину либос медӯзад. Ҳамин ҷумчор медӯзам, бари ҳамин кӯдакои навшидагӣ навзод медӯзем. Ино ба ҳамин чизи чиз доранд, пахтагӣ, бири ҳамино нағза мепӯшонанд кӯдакора. Мо бири арӯсо ҷум мезем. Мои биби биби калоно мо ҳам хел ҳунарманд буданд, ҳам хел ҷум медухтанд бири арӯсо, бири шаҳҳо, ҳамзели ҳунарманд буданд. Бо моинам ҳам хеле духтем, бо ҳамин набера аберо келино ёд осодем. Ҳамин хел корор бо чиз барпо карда кор кард содия. Ҳол бо буту велюр ҳар намуд бо нав нав румсода бо нав румат кард содия. Бо эълон гардидани соли 2018 ҳамчун соли туризм ва ҳунарҳои мардумӣ, дар ин макон низ маконҳои дӯзандагӣ ташкил карда шуда, занони хонашин ва духтарон ба ҳунаромӯзӣ даъват гардиданд. Касбро ман аз модарам, аз апаҳоям омӯхтам. Ман зиёда аз 20 нафар шогирдҳо дорам, коргарҳо дорам. Ман аз ин касби худам хеле хурсандам. Либоси миллии қадима ҷомадӯзӣ мекунем, қуроқдӯзӣ мекунем, гулдӯзӣ мекунем, зардӯзӣ мекунем, ҷуробофӣ мекунем, муҳрабофӣ мекунем. Маҳаллӣ дорад ҷомадӯзӣ, ҷома дар маҳаллӣ, ҷома дар мачо мешад ку ҷомадӯзӣ ва ин гулдӯзиҳо, қуроқдӯзӣ, ино ҳамаш чизи маҳаллии худамон, чизи қадимии худамон. Ҳамин адрасҳо мо либосҳои европоӣ, русӣ ҳама хеле вео рост мекунем. Ҳамин адрасу атласоне ки пештара фақат ҳамту миллӣ лаққадору ҷомаю ҳама хел остиндарозу ҳама хел медухтам. Инои пеш очому бибиём. Ҷалби духтарон зиёд ҳаст. Ман зиёда аз 45 нафар духтароро ба ҳамин касб соҳиби диплом кардам, соҳиби шаҳодатнома кардам. Ҳозир бо 20 нафари дига бо омӯзонда истодем. Қаҳрамони навбатии мо ҳанӯз хонандаи мактаб аст, вале пас аз соати дарсӣ назди дӯзанда меояду ҳунар меомӯзад. Албатта, ӯ дар зиндагӣ касби дигареро низ интихоб мекунад, вале дӯзандагӣ ҳамчун як шуғли занона дар зиндагиаш ба кор меояд. Тӯли як сол мешавад, ки ман дар ин ҷо ба касби дӯзандагӣ машғулам. Барои омӯхтани касбу ҳунарҳои миллӣ мо ба ин ҷо ба ҳайси шогирд омода кор ва фаъолият мекунем. Дар ин ҷо духтани ҳар гуна муҳрабофиро, либосҳои миллӣ, гулдӯзӣ ва дигар ҳунарҳоро омӯхтам. Дар тӯли фаъолияти худ ман кӯшиш кардам, ки барои худ либосдӯзиро ёд гирам, барои хотири он ки вақте ки ман дар вақти либос дӯхтани худ ягон хатогӣ кунам, он либоси худ аст ва метавонам, ки онро дубора аз сари нав барқарор кунам. Бибии ман яке аз дӯзандагони моҳири ин деҳа ҷомадӯз мебошанд. Ҳар гоҳе ки одамон барои дархости ҷома ба назди бибии ман меомаданд, шавқи ман зиёд шуда, ман ба ин касб завқ пайдо кардам. Чун ба ин ноҳияи дур омадем, наметавонистем аз ҳунари кадбонугӣ нагӯем, зеро овозаи хони мардуми ин минтақаро ҳамагон шунидаем. Аз рӯи анъана соҳибони диёр барои мо хӯроки миллӣ пухтанд ва мо хостем ин саҳнаро низ сабт намоем. Авқоти тоҷикӣ оши будуғи моюн аз бибиёмо мондагӣ. Моюн ба 4 намуд алаф ина тайёр менем. Алафҳои кӯҳи худои мо, алафи матор мегем, ҳешум, забуда, камч, аҳмино тайёр мекунем ин оша. Аввал ина ба гӯшту пиёз таф метем, об меандозем, сабзӣ, картошка, баъд оба ҳамин алафоқти мепазанд, баъд дуғш менем, мешад оши будуғи тоҷикӣ. Ини дар баҳор бо бисёртар моюн мепазем барои хотири алафҳои дорагиш. Алафҳоро ҳамеша аҳми кӯҳҳои худои мо бачаҳомо мебарон, мегирем, мефурон. Бо бири замистонам қоқ мекунем. Ҳоли навак бите. Ҳамшан. Ана оши мои тайёр. Мо ин то сафед шудани дуғ баромадани дуғаш мекунем. Вай туруш шавад, сафед шавад, дуғ маълум шавад дия. Хаёл шумои вақтотун кам не ки мо ин бояд дамак ягон чиз дар болош мемонем ки дуғаш пизад. Дар сарпӯшаш мемонем дуғаш пизад. Дар баробари хӯроки оши бурида дар ин макон хӯроки қурутобро бо як шакл ва шаҳомати хоса омода мекунанд, ки маззааш дер боз аз хотир намеравад. Мо ҳоло ин қурутоб тайёр мекунем. Қурути мо аз шир тайёр мешавад. Вақте мо инро дар ҳавои гармӣ дар қурут қоқ мекунем. Қурутоби мо аз дигар минтақаҳо фарқ дорад. و ما این را با روغن زرد، گوشت و این قرتاب تیار میکنیم. ما قروت سخت شده را گرفته در این طبق ها با آب جوش میشکیم. ما این قروت را برای چقدر که خدا ما خواهیم همین قدر میشکیم، بعد با استفاده میبریم. برای تیار کردن 10-20 منوت در کار. برای قروت اگر بسیار سخت باشه ما وی را با آب جوش 2-3 ساعت پیشتر تر میکنیم، برای خاطر که وی تیز آب تیار میشد. ما روغن زرد که از جرغا تیار کرده بودیم و دیگ می اندازیم و گوشت را با همراهی پیاز انداخته بریان میکنیم. ما پیش از پیاز اول آرد آرد علاوه میکنیم. برای ما چی گفتیم که آرد ما از قرتاب ما از دیگر منطقه ها فرق داره. ما این رو هدیر قرتاب میگیم. ما آرد علاوه میکنیم. پیاز هم باید بیرون شود؟ پیاز کمتر و ملایم شود میشه. گرم میشه. قرتاب به نمک میکنه؟ ها، ما این در این قروتش این نمکش های. برای همین در این اگر کسی که بخواهد نمکش بیند کمتر کم باشد کمی دیگه علاوه میکنه. وقتی که قرتاب ما به جوش میبیاد و ما به این کبودی میچوشیم. тарзи хосаи дигар он аст, ки ин ҷо қуртобро дар коса мебардоранд ва ҳар як шахс бо хоҳиши худ нон ва ё равған интихоб мекунад. Румоли сарат ҷура гули ҷигдунӣ, дурбанда кабием дар тепаи пешунӣ. Ин ҷумъаи бодумча туро зебидасо, ман хоки раҳе ки ту қадам мемунӣ. Яке аз омилҳое, ки намунаи фарҳанг аз қадимулайём то замони мо омадааст, ин гиромӣ доштани санъат аз ҷониби мардуми маҳал мебошад. Вагарна дар ин макон низ шиштану хестану рақсидан кайҳо тағйир ёфта буд. Бошад, ки ин фарҳанг садсолаҳои дигар муаррифгари мардуми кӯҳистони Мастчоҳ бошад. Моро ҷигар хун мекунӣ, нозу адову ғамзаҳои биби Райҳун мекунӣ. Оҳо, чӣ ҷавлун мекунӣ, остина гардун мекунӣ, моро ҷигар хун мекунӣ, нозу адову ғамзаҳои биби Райҳун мекунӣ. Нозу адову ғамзаҳои биби Райҳун мекунӣ.